бо дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ ба намудҳои варзиши миллӣ аз ҷумла гӯштингирӣ бештар равона шудааст, ки дар рушди бемайлони гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ ва кашфи чеҳраҳои нав имрӯзҳо заминаи мусоид фароҳам овардааст. гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ на танҳо як навъи варзиш, балки ҷузъи фарҳанг ва ифтихори миллӣ мебошад. чун анъана имсол низ чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни мардон ва бонувон беҳтарин паҳлавононро аз саросари кишвар ба ҳам овардааст. дар ин чемпионат 400 варзишгар аз вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ ва пойтахти кишвар ширкат доранд. варзишгарон бошанд дар 12 вазн: 60, 65, 71, 78, 86, 95 ва ҷамъи 95 кило миёни мардон ва 52, 57, 70, 78 ва ҷамъи 87 кило миёни бонувон ҷараён доранд. дар рӯзи аввал мардон дар вазнҳои 60, 65, 71 ва бонувон бошанд дар вазнҳои 52, 57, 70, 78 ва ҷамъи 87 кило ба майдони диловарӣ баромаданд. مسابقات کشتیگیری سال به سال داره در رشد میکنه. ما مسابقات قهرمانی آسیا رو داشتیم 2 سال قبل برگزار شد. سال قبل مسابقات قهرمانی جهان رو داشتیم و از در واقع در برنامه‌های فدراسیون جهانی هست که مسابقات قاره‌ای رو برگزار کنه برای هر قاره جدا و هر قطعه جدا و در واقع اینکه روز به روز گسترش پیدا میکنه که این در واقع همت کشور تاجیکستان بود که این ورزش رو به عرصه بین‌المللی معرفی کرد و به هر حال به یک نقطه رسیده این ورزش که باید روز به روز ازش حمایت بیشتری بشه که در سطح بین‌الملل در بیش از 160-170 رشته که دارن در به صورت بین‌المللی دارن کار میکنن جای خودش رو پیدا کنه و به زودی به بازی‌های آسیایی یا بازی‌های المپیک راه پیدا کنه. قبل از вохӯриҳои марҳилаи нимниҳоӣ дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон маросими бошукӯҳи кушодашавии мусобиқа баргузор шуд. дар маросими ифтитоҳ масъулини соҳаи варзиши кишвар, намояндагони федератсияи гӯштингирӣ ва дигар шахсони расмӣ ширкат варзиданд. қайд гардид, ки бо дастгирӣ ва ғамхориҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ гӯштингирӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ гардид. барои таҳкими мақоми байналмилалии гӯштингирӣ дар Тоҷикистон мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ баргузор мешаванд. ёдовар мешавем, ки соли 2024 шаҳри Душанбе мизбони нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ гардид, ки дар он варзишгарон аз 60 кишвари ҷаҳон ширкат карданд. инчунин моҳи декабри соли 2024 дар шаҳри Хуҷанд дуюмин мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндагони 15 давлат баргузор шуд. ин чорабиниҳо на танҳо барои рушди гӯштингирӣ, балки барои муаррифӣ фарҳанг ва таърихи варзишии тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ саҳми назар аст дорад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми охири хеш ин нуктаро таъкид доштанд, ки ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллии тоҷикон боиси ифтихор ва шарафи мост. мо бояд тарғибу ташвиқи онро дар дохил ва хориҷи кишвар бештар ба роҳ монем. бо ҳамин тартиб чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ давоми 2 рӯз идома мекунад. лозим ба ёдоварист, ки беҳтаринҳои мусобиқаи мазкур дар баробари ба даст овардани медалу ифтихорнома инчунин шомили ҳайати тими миллии гӯштингирии мамлакат гардида дар мусобиқаҳои сатҳи баланд кишвари моро намояндагӣ мекунанд. имсол дар тақвими чорабиниҳои солона 18 мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштингирӣ байни 3 сину сол яъне ки нишон дода шудааст, ки аллакай якумини он чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки аллакай баргузор гашта истодааст.